дар ин гузориши худамон мо дар бораи медитсинская страховка, яъне ки суғуртаи тиббӣ дар Румыния барои шумо чӣ маълумот медиҳем, чунки дар ин бора бисёр нофаҳмиҳо дар байни кормандон чӣ бачаҳои тоҷик ба миён омада буд. хуб, ба ҳамаи шумо хоҳиш мекунем ки гузориши моро то охир тамошо кунед. пеш аз ба видео даромадан дар канал обуна мешавем, лайк мегузорем ва комментҳои худамонро менависем ва ҳар он чиз хоҳишу дархосте ки доред дар коммент чӣ нависед, мо мехонем ва ба комментариҳои шумо чӣ ҷавоб медиҳем. аз шумо хоҳиш карда мешавад ки бачаҳо ягон гапҳои қабҳӣ якдигарро дашномтӣ дар комментҳо нашавад, ҳама ба дар воситаи тарозуи ақли худаш баъдан комментария кунад. хуб бачаҳо, видеоро давом медиҳем. дар бораи медицинская страховка чӣ гуфтаниё дорем барои шумо? хеле ки шумо вақте ки ба Румыния сафар мекунед, вақте ки шумо меравед, дар онҷо барои шумо мегӯянд ки чӣ қадар барои шумо медицинская страховка ҳаст, шароитҳо ҳаст, чӣ қадар шуморо табобат мекунанд, вай мекунанд. инҷа ҳатто одамҳое шуд ки бемору касал ҳатто хиста чӣ омаданд. як чиза ба саҳми шумо мерасонам ки ҳарчанд ҳаст дар қонунҳо дар ваёш омадагӣ ҳаст, ман ҳоли диртар мебиёрам ҳамаш аз маълумотҳоро, лекин бачаҳо шумо дар ин такя карда набиёед ба инҷа. шумо ҳисоб кунед ки қариб ки шуморо медицинская страховка дар ин давлат чӣ қариб ки кор намекунад. ин минуси калонтарини давлати Румыния ки шуморо умуман ба инобат намегиранд, қариб ягон корфармо мебарад ва ки аз пули худатон шумо лечение мешавед. шумо инар аз чот гирифта масалан ба ин давлат чӣ барои кор набиёед. ина ман ба тамоми маълумотҳои шаҳрвандое мерасонам ки мақсад мехостанд ба чӣ давлати Румыния биёянд. буд дар инҷа ҳолатҳое ки мардум бемор шуданд вай шуданд, лекин чӣ корфармо онҳоро набурд ва чӣ ба мушкилоти онҳо нарасид ва ҳар нафаре ки мекард ё мешуд, онҳо чӣ аз маблағҳои худошон истифода мекарданд. дар инҷа ягон ҳолатҳои нофаҳмоие ҳаст ки мо ҳоло ки забонашонро пурра намедонем ва ба ин сатҳҳо чӣ мо расидагӣ нестем. баъдан ҳар як нафаре ки мебиёяд, аввал масалан худатон саломатиятонро хушрӯ кунед, 100% аз худатон мутмаин шавед, баъдан таваккал ба Аллоҳ кардаву масалан чӣ сафарро пеша карда, баъдан сафар карда биёед. баъдан як чизи дигарро ба маълумоти тамоми шумо мерасонам ки дар масъалаи стоматология бениҳоят қимат аст. як дандонро удаление карданаш $100 дар Румыния. шумо табобат кунед, аввал хусус вақте мебиед дандонатонро табобат кунед, дигар узвҳои баданатонро табобат кунед, худтон саломатитонро барқарор кунед, баъдан хеста чӣ ба сафар биёед ба Румыния. баъзе бачаҳое буданд ки масалан бемор аз Тоҷикистон омаданд, дар инҷа бо масалан бачаҳо вай кардан, ягон моҳ истоданд, натавонистанд давом дода корошона, баъдан обратно бозгашта ба ватан рафтанд, масалан бо дасти холӣ. ин қадар сарсону саргардон пулҳои зиёд расход мекунед. ман ҳам видеоро ба ҳамин хотир хостум бигузорам ки ҳамин маълумота чӣ шумо дошта бошед пеш аз сафаратон, ки ин чизҳо имкон надорад. ва ман ба маълумоти шумо мерасонам ки умуман сиёсати суғуртаи тиббии хусусӣ барои иҷозати истиқомати муваққатӣ дар Румыния чунин аст, яъне ки шумо барои ВНЖ-ро гирифтан шумо бояд суғуртаи тиббӣ дошта бошед ва шумо дар инҷо чӣ ба қайд мегиред ва яке аз шартҳои намо ВНЖ-и Румыниярам доданд ки перемис дечедери мегӯем. барои чӣ шумо муҳим аст мувофиқи маълумоти вазорати корҳои хориҷии Румыния, полиси суғуртаи тиббиро муассисаҳои тиббии кишвар қабул мекунанд ба шарте ки пардохти хизматрасониҳо аз ҷониби ширкати суғуртаи хориҷӣ пешакӣ тасдиқ карда шавад. тибқи маълумоти полиси сарҳади Румыния, шаҳрвандони хориҷӣ ки ба онҳо Румыния дар бораи расонидани хадамоти тиббӣ дар асоси принсипҳои мутақобили шартнома бастааст, аз зарурати пешниҳоди полиси суғуртаи тиббӣ ҳангоми ворид шудан озод карда мешаванд. сиёсати суғуртаи хусусии тиббӣ ки барои додани иҷозатномаи истиқомати муваққатӣ лозим аст, тибқи маълумоти нозироти умумии муҳоҷират бояд дар қаламрави Румыния тамоми давраи эътибори иҷозатнома дархост дода шуда эътибор дошта бошад ва хавфҳои он дар системаи
суғуртаи тиббии Румения, сиёсати суғуртаи тиббии хусусе ки туризм ё ин ки коригар ҳадафи сафар номбар мекунад қабул карда намешавад. Шартномаи суғуртаи тиббӣ ки барои гирифтани иҷозатномаи истиқомат яъне ки БНЖ ID карта дар Румения тартиб дода шудааст, бояд ҳангоми гирифтани иҷозатномаи истиқомати Румения эътибор дошта бошад. Шаҳрнома бояд ба кишвари пайдои шаҳрванд бо сабабҳои тиббӣ барнагардонидани ҷасадро дар сурати фавти суғурта шуда дар Руменияро фаро гирад. суғурта барои гирифтани иҷозатномаи истиқомат бо мақсади таҳсил низ дар ин ҷо чӣ оварда шудааст, яъне ки ин навъи суғуртаи дигар аст. шартномаи суғуртаи тиббӣ ки барои гирифтани иҷозатномаи иқомат дар Румения бо мақсади гирифтани маълумоти миёна, касбӣ ё олӣ ё магистратура дар таълими кишвари зарур аст, бояд ба талаботҳои умуми суғурта барои гирифтани иҷозатномаи истиқомат чӣ мувофиқат кунад. тибқи маълумоти бозрасии умумии муҳоҷират, ҳуқуқ ба суғуртаи ройгони давлатиро доранд. Шаҳрвандони хориҷии ноболиғ, донишҷӯёни хориҷӣ то 26 сола ки манбаи доимии даромад надоранд, хориҷӣ ба шаҳодатномаи маъюбӣ, занони ҳомиладори хориҷӣ бе даромади баробар ё бештар аз ҳадди аққали музди меҳнат дар Румения, зану шавҳари гражданиҳои руминӣ бо суғурта якҷоя. ин буд сиёсати суғуртаи тиббии ҳатмӣ барои истиқомати доимӣ дар Румения ки ҳуқуқи суғуртаи ройгони давлатиро доранд. ки шумо дар ин пункт аҳамият диҳед, он нафарони иҷозати ройгон доранд ки шаҳрвандони хориҷӣ аммо ноболиғ ҳастанд, яъне ки хурдсол ҳастанд то синни 18 сола. донишҷӯёни хориҷӣ ки агар то синни 26 сола бошад, аморам калон бошад, озод нест мега. агар ту аз хориҷӣ бошиву маъюб бошӣ, ту озод ҳастӣ, яъне ки ройгон барои ту хизматрасонӣ карда мешавад. занҳои ҳомиладор агар хориҷӣ бошӣ, барои занҳои ҳомиладор мисол чӣ ройгон мешавад. баъдан барои он нафарое ки музди аққали меҳнатиашон бениҳоят паст аст маошашон, баъдан барои зану шавҳаре ки шаҳрвандии Румения аст. агар шумо мард ҳастед, аммо зани румениягӣ, барои шумо озод ҳастед аз хизматрасониҳои тиббӣ. дар дигар ҳолатҳо чӣ шумо чӣ аз суғуртаи тиббӣ дар Румения озод набудаем. ҳангоми кор дар як корфармоии румениягӣ дар асоси қонуни шаҳрвандии хориҷӣ бо суғуртаи таъмин карда мешавад. корфармо яъне ки пули суғуртаи тиббиро пардохт мекунад. барои дастрасӣ ба хизматрасониҳои тиббӣ шаҳрвандони хориҷӣ ба хонаи суғуртавии тиббӣ ки инро дар Румения кас мегӯянд, KAS бо забони англисӣ, ба ҳамин макон чӣ муроҷиат намуда дар назди духтури оилавӣ мегӯяд бояд ки чӣ сабти ном шаванд. хуб ин кас ҳамон главни медицинская страховка дар Румения шинохта шудагӣ ҳаст. дар Румения ҳаст, дар як бинои 12 ё 13 ошёна, дар якум ошёнаш ҷойгир аст. ман як вақт расмашро доштам, ҳоло надорам ки мутаассифона гузорам. хуб ба ҳамон ҷо рафта мегӯяд бояд шумо худатонро ба қайд гиред ва духтури оилавӣ аст ягон ба ягон мушкилиҳои хурди мову шумо чӣ мерасанд. хуб аввало ки ҳамаи шумо саломату тансияту сарбаланд бошед, ҳеҷ касатон ба беморӣ гирифтор нашавед. ин буд маълумоти кӯтоҳакак дар бораи чӣ суғуртаи тиббӣ ё ин ки медицинская страховка дар Румения. ҳаматон сарбаланд саломат бошед, саломатитонро эҳтиёт кунед бародаро, дар канал обуна шавед ва видеоҳои моро чӣ интизор бошед. хонаободӣ саломатитон мано дорем.